Мақсади шумоям прибыль гирифтан. Некий смысл. Зачем вы это делаете? Джамият ба фойда овардан. Бизнесмен бизнес мекунад, ҳамон вақте ба ки аҳава ягон прибылаш бошад. Прибыл набошад, вай мазмун надорад вай бизнес ки шумо мекунед. Як рӯз не як рӯз вай банкрот мешад. Барои ҳамон неки ҳамон бизнес кардед ба монанд ҳамон орои асал. Шумо прибыл гирифтанатун дар кор. Неки ба сабабе ки шумо прибыл мегиред, ҷамъияте ки шумо ин корро мекунед, вай ба фоидаш бисёртар нисбати шумо. Ана ҳамон одам бизнесменай. ҳамон одам дар ҳақиқат бизнесмени хуб шуда метавонад. Барои ҳамон ҳамватанони азизу гиромӣ, шумо бояд ки идеали худатон ба бовар кунед. ҳамон орзуе ки доред ки мегӯед ман ҳамин хел бизнес месозам, мумкин ки шароите ки имрӯзае ки ману шумо дорем 100% барои шумо таъмин нест барои ҳамон хел бизнес карданатон. Не ки шумо бояд ки фақат идеали худатона каллатон ба дошта истед. идеали худатон ба бовар кунед. сарфи назар аз мушкилиҳое ки аз берун ба шумо мебиёяд. мушкилияи беруна, мушкилие ки аз берун дар ҳаёти шумо ҳаст, ҳамагӣ 20% рол бозӣ мекунад. 80% даруни шумо, кори дарун ба мешудагӣ, кори ақли шумо кор мефармудагӣ, 80% ҳунари шумо вобастагӣ дорад. натиҷа 100% аз мушкилиҳои беруна вобаста нест. мушкилиҳои беруна ин инфляция, кризис, девалвация, налог, ин чизҳо 20% за ино вобастагӣ дорад. 80% аз худи шумо вобастагӣ дорад. чиба ки мана чанд рӯза ман Ташкент будам, дарс метиҳам, бачаҳое ки соли гузашта сар кардан хондана, гадавои обучение дорем мо, 1 сол мехонанд, 10 моҳ. аз сабабе ки карантин шуду, границаҳо маҳкам буд, ман рафтан натонистам. дар ҳамонҷи таги 70 кас аз Ташкенту ҳамин Узбекистон мехонад ҳамин группаи ман. вақте ки ман рафтам он рӯз дарса гузаштам, ҳар як каса хезондам ки точка А, точка Б, то есть нуқтаи А сар кардагид ба, дарс ба омадагид ба, нуқтаи Б куҷо ба. аз дарони ҳамин шогирдҳом якташ результат надорад. яктас. дига ҳамаш ё 2 баробар ё 3 баробар прибыл азо шудага. хатя кризисай, хатя карантин. якташ шо ки устоз ага ки ҳамин дарсоба намеомадам, ман намедонам чӣ хел бизнеса нигаҳ медоштам, чиба ки ман диданам ки дигар ҳамон қабати ман ба штаги бачаҳо бисёраш банкрот шуд. мо аз сабабе ки ҳамин илм буду, ҳамин вай буд, стратегия тестатар дигар кардан ба успеҳ кардем. каналҳои нав сохтан ба успеҳ кардем. то есть ассортименти нав сохтан ба успеҳ кардем. ин чӣ? вақте ки майнаи сари шумо гибки шуд, вай худаш тез ҳаракат карда ёфтан мегирад. одам ки хонд, фаҳмишаш ки дигар шуд, шумо аз пулу аз дигар чизҳо вобаста надоред. одами сарватманд ки ай? ҳамон одаме ки стратегияи бақуввата фаҳмид. пулатам нест шавад ки бо пулдор мешӣ. ин бизнес банкрот шуд, ин бизнес пеш нарафт. мешад ин чи ҳаёт ба. нулевое мишление мо мегӯем. аз нул бо сар карда, бо короткий срок ба, як муддати муайян ба, бо ҳамон уровне да буромадан метоӣ. чиба ки ту точно медонӣ чӣ хел кардан дар кор, чӣ хел бояд кунӣ. ҳар яке шумо, мана ҳамин рӯза ақлатон қатъи, ҳамин рӯза фаҳмишатон қатъи. агар ки шумо аз сари нав сар кунед, мумкин ки ҳозир ҳамин имрӯзангӣ успехе ки шумо доред, муваффақияте ки доред, ҳамин уровени муваффақияте ки имрӯз шумо доред, мумкин ки 10 сол ба даст овардед, мумкин ки 15 сол ба даст овардед, баъзеи шумо мумкин ки 6 сол ба ё 5 сол ба. агар аз сари нав сар кунед, фаҳмиши имрӯза қатъи, шумо як қисми ҳамон хатоиҳоя намекунед серавно. шумо медонед ки кадом кора карданам дар кор, кадомаша кардан дар кор нест. барои ҳамин қадар мумкин 2 сол ё 3 сол ба ҳамон чӣ ба рафта расед. барои ҳамин қадар боигарии асосии шумо анамон способност, ҳамон ҳунаре ки шумо ба мемонад. чиба ки ин ҳунар як чизе ҳаст ки дар тамоми гӯшаҳои канори дунё бам ки равед, шумо ина истифода бурдан метоед. ман сарватманд ҳис намекунам ҳамон одамое ки мисол спонтанно разбогатели. ин чӣ гуфтаи гап? мана мисол эффект фейерверка, о китайский хлопушка ку бух мегӯд. мана мисол одамое ҳаст ки мумкин ки вални рости ҳамин бозор ба афтиду, сари вақт 2-3 ё замин гирифт ё хона гирифт, бозор нарх қимат шуд, ҳамон замина фурӯхт, пулдор шуд. вай одамо сарватманд нест.
вай одамо просто камакак пул дорад, не ки вай пул нест мешад, вай пул наместад дар дасти во. чиба ки вайо ин чиза такрор кардан наметонад. ин стратегия нест, ин маркетинг нест, ин процесс нест. вақти дар кораш ба ин кора вай такрор кардан наметод. ин опыт нест. Просто он оказался в нужное время, в нужном месте. Просто сари вақт фалон ҷо баафтид, благодаря ки ҳамон вақт ба пул дошт, кораш пеш рафт. ё ки одамое ки а пушти тағошу, амакашу, як кас дига тендер ба кор карда, камтар пул кор карданай, ё ки ягон шиносбозӣ қати кор карданай. ин хел одамоям фақат ҳамон кор ба ага ки бо шароиташ шаваду вохӯрад, кораш пеш мерад. Не ки дунё дигар шудан мегирад. дунё дигар шудан мегираду, дунё дасти тавоно ба омадан мегирад. аз ин хел одамо аста-аста успех рафтан мегирад. мақсади гапи ман ки агар ки одам ҳамин хел сарватманд шуда бошад, ваям сарватманд нест, ваям вақтинча просто пул дорад. ин пулам баъд аз 5 сол 7 сол пулаш нест мешад. барои чӣ? барое ки вай пула нигаҳ доштану зиёд кардан ба илм дар корай, ақл дар корай. шумо кадом вақт ба сарватманд мешед? ҳамон вақте ки шумо мефаҳмед ки шумо консепсия владеете. консепсия. ин чӣ гуфтаи гап? ин гуфтаги гап ки ранге ки повар бинед, повар ҳамин хӯрокая гирифта ашёи хома як таоми хуб мекунад. бизнесмен ҳамин хел одамай. ҳамон ашёи хома гирифта таом карда, анамо разница ҳавай ба зиндагӣ кардан мегирад. разница нигоҳ кунед. ашёи хома ҳамаша ҷамъ кунед ага, мумкин ки 10 сомонӣ шавад ага, ҳаман бизнесмен таом карда ҳава 13 сомонӣ фурӯхтан метод. анамо 3 сомоние ки вай кор мекунад, сверхдобавленная стоимость. Она ҳавая ниоткуда создает. Ниоткуда создает. Она ҳамон одам бизнесмен шудан метод. дигараш не. шумо бояд ки консепсия владет кунед. анаме чи беҳад зарур. гурунҷо як кас гирифтан метоед, гӯшта як кас гирифтан метоед, равғана дигар кас гирифтан метоед. не ки ҳамон аз карданаша шумо бояд тоед. барои ҳамон бизнесмен ҳамон одам аст ки коммуникатор, ҳамин чиза сохтан тод. ана барои ин чиза сохтан способности высокого уровня надо владеть. ин чӣ гуфтаи гап? способности шумо дараҷаи олиш қати буданаш дар кор. барои ҳамон қадар пештатар бизнес аз ресурс вобастагӣ дошт. солои 90 бизнес аз ресурс вобастагӣ дошт. шумо метонистед ки агар ки пулатон бошад, шумо метонистед ки агар ки активатон бошад, як чи фурӯхта пул кардан, ё ки пулатон мебудага, дасти шумо ба бизнес тестатар пеш мерафт. ҳозир бизнес аз ресурс кам вобастагӣ дорад. чиба ки нигоҳ карда бинед, тамоми шумо 10,000 ё 20,000 доллар ёфтан метоед. агар ки худатон надошта бошед, ёфтан метонед. ё ки як мошинатона фурӯхта пул гирифтан метоед, ё ки банк ба рафта хонатона залог монда ин пула гирифтан метоед, ё ки аз як кас қарз гирифтан метоед. ҳозир 10,000 20,000 ҳалубо одам ёфтан метоад. дигар микрофона биёред ки асад проблем небудай. барои ҳама қадар дигар бизнес аз болои ресурс кардан намешад. ҳозир дар Тоҷикистон ва Средняя Азия, як Тоҷикистон ҳам не, Ӯзбекистон, мана инҷо ҳозирам бизнеса управлят мекунад инвестор. шумо агар пул вложи карда бошед, гапи шумо мегузарад. коргарам кор ба ки гиред, гапи шумо мегузарад. ҳозир ин вақтинча, баъд аз як 5 сол ё 10 сол ин гапо гум мешад. як 10 сола пас ин чизҳо гум мешад. аста-аста шумо мебинед ки вақте мебиёд ки уже ҳунармандӣ пештатар аз пул меистад. пула ёфтан осон аст дар дунё. мана ина ёфтан қин шуда истодай. одаме ки ина мефаҳмад, ёфтанаш қин шуда истодай. пула ёфтан осон, чунки ки бисёр аст компанияҳое ки ресурси зиёдатӣ дорад. ман якта инсон қати вохӯрдам, ман ба гуфт ки 36 миллиард пул ҳаст як ҷоба ки 3 сол боз аст, намедонанд чӣ кор кунанд. ман гуфтам ман ба шинос кун, ман медонам чӣ кор кардан вақти. ва гуфт ки 36 миллиард як ҷоба буҷет ба компания медонам ки пул дорад, не ки действительно ҳамин пул дошта истодааст, как личный, просто вай принципи кориш дига, ҳамин хел проект наёфта истодааст ки реально кор кунад. ҳозир ба пул проблема нест бачаҳо. банк ҳар рӯз реклама метиҳад.
аммо пул гиред гуфта. Инвесторҳо пайдо мешад. Неки ва кадом вақт ба инвестор шумо ба пул додан метод? Ҳамон вақте бе ки шумо ҳамон уровни талаботи вай ба ҷавобгӯ бошед. Одамо мехоҳад ки инвестор ёбан не ки худаш ҷавобгӯ шудан намехоҳад. Барои чӣ? Ман мехоҳам ки шумо ду тасаввул диҳам. Фикри шумо қате. Дар ҳамин ватани мо ҳозир инвеститсия бисёр омадана ё кам? Тамоман нест. Шумо вай конои тиллои вай инвеститсия ҳисоб накунед. Вай инвеститсия не. Мо ва чизи захирае ки мо ба бояд монад, мо ва фурухта истодем ночиз қате. Аксе ки анамин бизнесмено якҷоя шуда ҳамин климата насохта истодай. Ина фақат бизнесмен месозад. Деҳқон сохтан наметод ки ин кора.